شما درباره دوست‌ها چیزی فهمیدید؟ درباره دوست‌های اینترنتی آنها در فدراسیون روسیه در یک سال زیاده از 3 میلیارد روبل چیزها را می‌دوزند، نه اینکه در سبربانک از کارت‌های سبربانک شما. ویدیورولک را تماشا کنید. салом мурод дӯстон, имрӯз гап мезанем мо дар бораи нағмагариҳо ва дар бораи фиребдиҳои мардуми рус. инак дӯстон, мавзӯи имрӯзае ки мо дар борааш суҳбат мекунем, ин дар бораи мошенникӣ аст, дар бораи қаллобӣ аст. чӣ хел аз мо тоҷико, аз мо муҳоҷиро пулҳоро мегиранд. дӯстон, ба ман ба имо сабшен навистанд гӯё ки ман пул бурида бошам. бинед, ман мекушам сайта тамошо мекунам. нигоҳ кунед. сайта мекушем, мебинем. инҷо бинед парчама, бинед ба парчами Россия монандӣ надорад, барое ки парчами дасти чап бинед, парчами дасти рост парчами Россия аст. инҷо мепурсад ки шумо бояд номерои картаро дароред. вақте ки шумо номерои картаҳоро даровардед, аз шумо мепурсад ки 200 сум, 300 сум ё 400 сум пул диҳед. баъдан шумо гӯё ки 50 000 буридед ё 60 000 буридед гуфта аз шумо пулҳои шуморо ситонида мегиранд. дӯстон, ин видеороликро ҳатман ба ёру рафиқонатон фирстонед. касоне ки дар Россия ҳастанд фирстонед. инҳо бояд ҳатман дар бораи ин мошенникиҳое ки русҳо доранд бояд ҳар яки мо шумо бояд бидонем. ҳеҷ вақт аз хотир набароред ки чӣ хеле ки русҳо мегӯянд бесплатный сыр только в мышеловке.